ассалому алайкум тамошобинони азиз, дар канали Хират мо тасмим гирифтем ки бо ҳамроҳи шумо баъзе мисолу масъалаҳои шафқовари математикаро дида бароем. имрӯза мисоле ки мо дида мебароем, яъне системаи x y баробари 6, y z баробари 15, x z баробари 10. яъне системаи зериро мо бо ҳамроҳи шумо ҳал мекунем. сараввал барои ҳал кардани системаи зерин мо метавонем тарафи чапи баробариҳоро ва тарафи рости баробариҳоро бо ҳамдигар зарб кунем. яъне xy зарби yz зарби xz баробар аст ба 6 зарби 15 зарби 10. аз ин ҷо ҳосил мешавад, яъне x квадрат y квадрат z квадрат баробар аст ба 900. аз ин ҷо маълум аст ки x y z баробар ба плюс минуси c. яъне мо тарафи чапи баробарӣ ва рости баробариро бо ҳамдигар зарб карда модули x y z баробари плюс минус c-ро ҳосил кардем. ва аз ин ҷо маълум аст ки модули x y z дорои ду ҳолат мешавад, яъне x y z баробар аст ба c ҳолати якум ва ҳолати дуюм бошад x y z баробар аст ба минуси c. акнун барои давом додан чунин рафтор мекунем, яъне модули x y z баробари c, x y баробари 6, y z баробари 15, x z баробари 10. яъне системаи зерино ҳосил кардем. аз ин ҷо маълум аст ки x y баробари 6 аст, яъне мо метавонем қимати x y-ро дар модули якум гузорем. яъне ки чунин менависонем 6 зарби z баробар аст ба c. аз ин ҷо маълум аст ки z баробар аст ба 5. аз ин ҷо акнун мо метавонем қимати yz-ро дар модули якум гузорем, яъне yz аз ин ҷо мешавад x зарби қимати yz 15 баробар аст ба c. аз ин ҷо мо 15x баробари c-ро ҳосил мекунем ва x-ро маълум аст ки яъне c тақсими 15 баробар аст ба 2, яъне қимати x-ро низ ҳосил кардем. аз модули сеюм қиматашро ба ҷои модули якум мегузорем, яъне xz баробари 10. аз ин ҷо ҳосил мешавад 10y баробари c ва y баробар аст c тақсими 10 c. мо се ҳалли якуми системаро ҳосил намудем, яъне x баробари 2, y баробари 3 ва z баробари 5. акнун ҳолати дуюмро дида мебароем, яъне x y z баробари минус c ва аъзоҳои, яъне муодилаҳои дигари системаро менависонем ба ҳамон тартиб, яъне x y баробари 6, y z баробари 15, x z баробари 10. дар ҳолати дуюм низ ба монанди ҳолати якум қиматҳои x y z ва x z-ро дар модули якум мегузорем ва қимати тағйиромандҳоро, яъне ҳалҳои системаро меёбем. дар якум ҳолат ба ҷои x y қимати 6-ро дар модули якум мегузорем, y z-ро дар модули якум гузошта қимати x-ро ва x z-ро низ дар модули якум гузошта ҳалҳоро ҳосил мекунем. яъне 6 z баробари минуси c. аз ин ҷо маълум аст ки z баробар мешавад ба минуси c тақсими 6 баробар ба минуси 5 ва қимати y z, яъне x z-ро дар модули якум мегузорем ва қимати 15 x баробари минус c ва x баробари минуси 2-ро ҳосил мекунем. аз ин ҷо қимати x z-ро низ ба модули якум мегузорем, яъне мо ҳосил мекунем 10 y баробари минуси c ва y баробари минуси 3.
аз ин ҷо мебинед ки ҳаллҳои дигари система низ ба ҳаллҳои якум монанд ҳастанд, яъне муқобили ҳаллҳои якум. Аз ин ҷо мо метавонем ҷавобро дар намуди умумӣ нависонем, яъне ҷавоб 2, 3, 5 ва минуси 2, минуси 3, минуси 5. тамошобинони азиз, чӣ хеле ки шумо дидед, мо ҷавобҳоро ҳосил кардем, яъне ки тарафи чапи муодилаҳоро ба тарафи рост ҳамдигар зарб намудем. Аз ин ҷо тағйиробандҳоро аъзо ба аъзо бо якдигар зарб намуда муодилаи зерин ҳосил кардем ва муодилаи зерин ки дорои ду ҳолат буд, ҳолатҳоро дар алоҳидагӣ дида ҳалли системаро дар намуди зерин ҳосил кардем. бо ҳамин ҳалли системаи имрӯзии мо ба охир расид. Шумо низ метавонед мисолу масъалаҳои шавқовари худро дар шарҳи ин барнома барои мо фиристонед ва мо онҳоро дар барномаҳои баъдӣ бо ҳамроҳии шумо ҳал мекунем. Саломат бошед.